илму дониш дар ҷаҳони имрӯза нерӯи созанда ва пояи асосии ҳамаи пешравиҳо буда ба асолату шарафи миллату давлат арҷ мегузорад. он ҳамчун меҳвари муттаҳидсоз сарчашмаи нерӯмандии иқтисодӣ ва фарҳангӣ ҳамчунин кафили пешрафти иҷтимоӣ амал мекунад. салом бинандагони гиромӣ, дар барномаи навбатӣ оид ба фаъолияти пурсамари омӯзгор сухан мегӯем. маҳорату малакаи омӯзгорон поягузори асосии рушду тараққиёти ҷомеа ва давлат мебошанд, зеро маҳз тавассути омӯзгор наслҳо бо ҷаҳонбинии васеъ, андешаи солим ва қобилияти созанда ба камол мерасанд. илму дониш ва маҳорату малакаи омӯзгорон чароғи равшани рӯҳи насли наврасу ҷавон буда ҷавононро ба қуллаҳои баландтарини камол мерасонад. ин аст ки омӯзгор вожае мебошад ки барои ҳар нафар ошно аст. зери ин калима саропо маънои омӯзонидани илму дониш, фарҳангу адаб ва оинаи миллат таҷассум меёбад. илму дониш ва маҳорату малакаи омӯзгорон чароғи равшани рӯҳи насли наврасу ҷавон буда ҷавононро ба қуллаҳои баландтарини камол мерасонад. ин аст ки омӯзгор вожае мебошад ки барои ҳар нафар ошно аст. зери ин калима саропо маънои омӯзонидани илму дониш, фарҳангу адаб ва оинаи миллат таҷассум меёбад. бинобар ин ҳамасола ҳафтаи аввали моҳи октябр дар саросари ҷаҳон рӯзи омӯзгор ҷашн гирифта мешавад. ин сана на танҳо як ҷашни касбӣ, балки ифодаи эҳтиром ва шахсиятҳое мебошад ки бо заҳмати бепоёни худ ояндаи ҷомеаро месозанд. бояд донист ки омӯзгор меъмори ақлу хират, роҳнамои роҳи нек ва равшанӣ, инчунин тарбиятгари насли нав мебошад. омӯзгорони факултети химияи донишгоҳи миллии тоҷикистон аз зумраи тарбиятгароне мебошанд ки бо донишҳои амиқ, таҷрибаи ғанӣ ва садоқати комил ба касб насли ҷавонро ба зинаҳои баланди илму маърифат раҳнамоӣ намуда дар ташаккули ҷомеаи пешрафта ва соҳибмаърифат саҳми арзанда мегузоранд. ҳамасола дар даҳаи аввали моҳи октябр рӯзи омӯзгор бо тамоми шукӯҳ шаҳомат дар ҷумҳурии тоҷикистон, албатта зери сарпарастӣ ва таваҷҷӯҳи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат дар асоси қонуни ҷумҳурӣ дар бораи рӯзҳои ид таҷлил карда мешавад. воқеан ҳам рӯзеро ҷудо кардан ва ҳафтаеро ки воқеан дар ин ҳафта бештар ба фаъолият ва хизматҳои омӯзгорон таваҷҷӯҳи зиёд карда мешавад, таваҷҷӯҳ кардан ин як фоли нек аст, чунки тамоми он давлату миллатҳое ки ба ин қишр, яъне ба омӯзгорон ва ба соҳаи маориф бештар таваҷҷӯҳ кардан, такя кардан, мо мебинем ки ба муваффақиятҳо ва музаффариятҳо дастовардҳои назаррас ноил гардиданд. бо қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон чандин маротиба вобаста ба мавқеъ, манзилат ва обрӯи омӯзгорон қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қабул карда шудааст ва барои имкониятҳои аз ҷиҳати имкониятҳои молиявӣ ва ҳамзамон дар деҳотҳо барои омӯзгорони ҷавон як қатор имтиёзҳо бо қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тасдиқ ёфтааст ки аз ин имтиёзҳо омӯзгорони ҷавон ва дигар омӯзгорон гӯем ки пайваста дастгирӣ меёбанд ва барои хубтар кардани фаъолияти худ ва хубтар кардани сатҳи зиндагии худ албатта заминаи мусоид мегузорад. муаллим, устод, омӯзгор ин вожае аст ки аз қадимулаён барои фарзанди инсон шинос аст. муаллим имрӯзҳо фарзанди инсонро тарбия медиҳад, дониш медиҳад, илм меомӯзонад ва ба воя мерасонад. касби омӯзгорӣ хеле касби сермаҳсул аст, заҳматталаб аст. умуман дар қадимулаён, аз қадимулаён саволе ба миён омадааст ки кадом касбҳо дар рӯи замин мушкилтар аст ва гуфтанд ки ин касби омӯзгор ва табиб. дар аввал ман барои касби омӯзгор зид баромада будам ки он дараҷа он қадар яъне касби мушкил нест ва дар ҳақиқат мебинам ки имрӯз фарзанди омӯзгор, фарзанди олим аз таълиму илму дониш берун мондааст. дар ҳақиқат аз ин бармеояд ки ин касби пуршараф дар баробари касби пуршараф буданаш мушкилиҳои зиёди худро дорад. яъне омӯзгор наметавонад ҳатто ки ба фарзанди худаш дониш омӯзад, илм омӯзад. бинобар ин
касби пуршараф аст омӯзгор. миллате ки илму донишро муқаддас медонад соҳиби иқтидори воқеӣ мегардад ва давлате ки ба рушди илм арҷ мегузорад ба қуллаҳои шукуфоӣ мерасад. инчунин аз замонҳои хеле дур омӯзгорон дар ҷомеа мақоми махсус доштанд. онҳо на танҳо илм меомӯхтанд, балки ахлоқ, фарҳанг ва маънавияти мардумро рушд медоданд. дар ҷомеаи имрӯза бошад, нақши омӯзгор бузург аст. маҳз бо роҳнамоиҳои онҳо насли наврас ба дониш, фарҳанг ва худшиносии миллӣ рӯй меорад. омӯзгор бо дониш ва маҳорату малакаи худ на танҳо сабақ меомӯзад, балки андеша, ахлоқ ва ҷаҳонбинии шогирдонро низ такмил медиҳад. дар ин маврид низ пешвои миллат иброз доштанд. нақши омӯзгор дар таълиму тарбияи насли наврас бениҳоят бузург аст. муаллим пеш аз ҳама фурӯзандаи чароғи дурахшони илму дониш аст ва хушбахтона қисми асосии зиёёни кишварро муаллимон ташкил медиҳанд. бинобар ин вазифаи асосии муаллим дар баробари омӯзонидани илму дониш инчунин омӯзонидани адаб ва ҳидояту роҳнамоии шогирдон ба роҳи рост мебошад. ин амр бояд ба меъёри ахлоқии фаъолияти муаллим табдил ёбад. ҳамин аст ки дар давраи соҳибистиқлолӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат ба ин соҳа ҳам ба намуди маънавӣ ҳам ба намуди моддӣ бештар таваҷҷӯҳ мекунад ва кӯшиш мекунад ки аз ҳар ҷиҳат дида ин қишри ҷомеа яъне омӯзгорон ва соҳаи маориф рушд кунад. ва ҳамин аст ки соли гузашта рӯзи 1 сентябр дар вохӯрӣ бо аҳли зиёи мамлакат, аҳли маорифчиён таъкид карданд ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон бояд қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақоми омӯзгор қабул карда шавад. ва албатта лоиҳаи ин қонун дар баррасӣ аст ва мо боварӣ дорем ки дар рӯзҳои наздик аз ҷониби парлумони кишвар пазируфта мешавад ва тасдиқ мешавад ва барои баланд кардани мақому манзилати омӯзгор боз мавқеу нақши муҳимро мебозад. ва мо медонем ки дар бештари вохӯриву суҳбатҳояшон муҳтарам пешвои миллат ба соҳаи маориф, ба соҳаи касби омӯзгорӣ бештар таваҷҷӯҳ мекунад ва таъкид мекунад ки ин соҳа соҳае ҳаст ки бояд ҳамагӣ дигар соҳаҳо аз ин соҳа вобастагӣ дорад ва барои рушди ин соҳа мо тамоми чораҳои зарурӣ ва умуман имкониятҳои мавҷударо амалӣ кунем. маз аз замонҳои хело қадим чихеле ки аз маълумотҳои оморӣ маълум аст, дар тоҷикистони мо хусусан мардуми тоҷики мо бениҳоят дар таълиму тарбия, дар одобу ахлоқ як фарҳанги бебағоят баландро доранд ва маз фарҳанги баланди инсониятҳо маъша мегирад аз шахсиятҳои бузурги замон ки гузашта. маз чун аз панду ҳикматҳои абу абдуллои рӯдаки маълум мегардад ки замоне ки анами шахсиятҳо зиндагӣ карданд, таълиму тарбие ки ҳамон замонам буд, як бисёрам дар пояи фарҳанги баланд амалӣ мешуд ва мақому манзилати муаллим аз замонҳои қадим то имрӯз дар пояи баланд меистад. зеро муаллим ин шахсияте мебошад ки аз инсонҳо дар ҷомеа инсонҳои машҳурро тайёр мекунад. маз фармуданд ки ҳатто ҳаққи устод беш аз падар аст. ҷое фармуданд ки ҳаққи устод беш аз падар аст ва аз падар устод дар пеш аст. дар ҳақиқат устод аз падар дар пеш меистад. ба чӣ лиҳоз? аз он хотир ки падар ба фарзанд меҳр медиҳад, муҳаббат медиҳад, ҳаёти ӯро барои зистан таъмин мекунад. модар бошад тарбия медиҳад, рафтору гуфторро дар зиндагӣ ёд медиҳад, касабае ки маҳз барои гузарондани рӯзгордориро меомӯзад. аммо аз фарзанд ҳамчун як шахсе ки дар ҷамъият бояд вай кошоям гардаду хизмат ба халқу ватан кунад, инро сохта наметавонад. танҳо дар асоси ранҷу машаққатҳои устодон ана ҳамин фарзанд ба куллӣ ба воя расида як мавқеи худро дар ҷамъият пайдо мекунад. омӯзгорон дар назди миллату давлат вазифа доранд ки
با فعالیت پرثمر خود دانشجویان را به خوانش خوب و اعلی، فراگیری وسیع دانش‌های زمانوی، اخلاق حمیده و نکو، اینچنین مناسبت ارزنده به ارزش‌های مقدس راهنمون سازند. این است که امروز خدمت‌های علمی و فرهنگی استادان فاکولته خیمیایی دانشگاه ملی تاجیکستان از جانب دولت و حکومت همیشه قدرشناسی گردیده. سالهای اخیر استادان دانشگاه به گرفتن عنوان کارمند شایسته، اردن شرف، افتخارنامه حکومت جمهوری تاجیکستان، مدال خدمت شایسته، جایزه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در ساحه معارف، جایزه اسماعیل سامانی، دانار افتخار تاجیکستان، علاچی معارف و علم جمهوری تاجیکستان و با افتخارنامه وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان سرفراز گردیدند که این از قدردانی زحمت‌های استادان دانشگاه درک می‌دهد. خیر نمایم که عین حال در فاکولته خیمی دانشگاه ملی تاجیکستان 62 نفر آموزگار پی تعلیم و تدریس است و از اینها 10 نفرش دارای درجه علمی دکتر علم و 52 نفرش دارای درجه علمی نامزد علم باشد و باید خیر نمایم که اکثریت این استادان در زمان صاحب استقلالی عنوانها و درجه های علمی را به دست آوردند. این از آن شهادت میدهد که بعضی مادی و تکنیکی و امکانات های گذراندن تحقیقات های علمی و همزمان تبادل اکادمی و تبادل افکار با دیگر مؤسسات تحصیلی عالی کسبی خارج کشور خیلی خوب شده است و این از آن شهادت میدهد که امروز دستاوردها در این ساحه افزون شده است. باید قلمم که در سطح جمهوری و بین المللی پیوسته دانشجویان فاکولته خیمی دانشگاه ملی تاجیکستان و آموزگاران با نمود اشتراک در کنفرانس‌ها و سیمپوزیوم‌ها و همزمان آزمون‌های گوناگون بین المللی اشتراک میکند و تنها در زمان صاحب استقلالی با دست آوردن 29 مدال و شاه جایزه و دیگر جایهای افتخاری در آزمون‌های جمهوری و بین المللی شهادت گفته‌های بالا میباشد و باید خیلی نمایم که پیوسته استادان فاکولته از جمله بانوان در چاره‌بینی سطح بین المللی زن‌های اختراعکاران جهان که در دولت کره جنوبی برگزار می‌گردد در شهر سئول اشتراک میکند و جایهای افتخاری رو و نمایان رو کسب میکند و همزمان در آزمون‌هایی که در دولت امریکا، فرانسه، لهستان، فدراسیون روسیه، ازبکستان، ایران، قزاقستان، قرقیزستان برگزار میگردد پیوسته استادان و دانشجویان ما اشتراک میکند و جایهای افتخاری میگردد. همزمان در المپیاد بین المللی که در جمهوری ترکمنستان برگزار گردید دانشجویان ما و استادان ما فعالانه اشتراک کردند و در آن جای افتخاری را سزاوار گردیدند. امروزها پیشوای ملت ماست در ساحه علم و معارف برای بلند برداشتن سویه دانشی چه خوانندگان، چه مکتب بچگان، چه از باغچه رفتن آنها همیشه سعی و کوشش میکنند و مکتب‌های را بنیاد کرده ایستادند که در آن بچه‌های مردم تاجیک تحصیل خوب کنند، تحصیل زمانوی داشته باشند. امروزها از تمامی استعداد، تمامی مهارتشون استفاده کرده در مکتب ها به طرز زمانوی کامپیوترها را جاری کردن، درس کامپیوتری میخواهند. همیشه اقدام میگیرند که مردم با یک صاف و ناب تاجیکی پیش از همه زبان خود را دانند، بعداً زبانهای معاصر را آموزند و کوشش به اون خرج میدهند که سویه دانشی چه مکتب بچه چه دانشجو بلند گردد و در جامعه توانند که و مانند دولت‌های مترقی مردمی تاجیک زمین و همانا رقابت کرده تواند در بازار اقتصادیات، در بازار علم، در بازار تمام ساحه ها باید که انمی مردم ما نیز همگذار باشد و خیلی خرسندی آور است که من امروزها اگر ما نظر کنیم در تمام معرکه چاره‌بینی هایی که در خصوصا جمهوری تاجیکستان ما می شود، در دنیا می شود، کوشش به خرج می دهند که مکتبی را بنیاد کنند، مکتبی را سازند که محض در آنجا بچه ها رفته تحصیل علم کنند، از علم بیرون نمانند. محض این اقدام ها بسیار خرسندی آور است و ما باید ببالیم از اون که در همه دنیا، در همه دولت زندگی فعالیت و کار و خرج میبریم. آموزگار را
ҳамчун шахсиятсоз гӯем ҳам хато намекунем, зеро пайваста бо ақлу дониш ва хиради худ ҷаҳонбинии хонандагонро ташаккул медиҳанд, ба онҳо арзишҳои инсонӣ меомӯзанд ва барои зиндагии мустақилона омода месозанд. вақте устодон, шогирдон ва дастпарварони бо хуни дил парвардаашро рӯи коре мебинанд, беихтиёр қалбаш пур аз фараҳу шодӣ мешавад ва шукр мегӯяд ки нахли парвардааш самаре додааст. меболад ки заҳмати беандоза ва дастранҷи пурмашаққати ӯ ба самар овардааст. агар донишҷӯён ояндаи давлат бошанд, пас омӯзгорон бунёдгузорони ояндаи миллату давлат мебошанд. аз ин ҷиҳат бояд мақому манзилати омӯзгорон қадр карда шавад ва барои фаъолияти онҳо шароити мусоид фароҳам оварда шавад. муаллим ин шахсе мебошад ки ӯ хислатҳои неке ки ба фарзанди худ мехоҳад мақбул медонад ва дар фарзанди мардумам ҳамин чизро меомӯзонад. ва имрӯз мо фахр менамоем ки ба ҳайси муаллима кору фаъолият мекунем. дар донишгоҳи мо низ пайваста аз иқдомҳое ки президенти кишварамон мегиранд истифода мекунем ва имрӯзҳо мо хеле хурсанд ҳастем ки президенти кишвари мо, пешвои миллат, маҳз дар соҳаи илму маориф барои тарбияи насли наврасу ҷавон кӯшишҳои бениҳоят зиёд мекунанд. имрӯз ки ҷаҳони мо як табаддулотҳои навро ба миён оварда истодааст, илмҳои замонавие ки ҳаст, ин илмҳо ба илмҳое ки мана 10 сол пеш агар гӯем, 20 солаҳо пеш агар мо муқоиса кунем, ҷаҳон имрӯзҳо бо нанотехнология кор карда истодааст ва маҳз мо устодонро ҳам тақозо мекунад ки бояд дар кори худ маҳсулияти баландро ҳис кунем, пеш аз ҳама ҷиддӣ рафтор кунем ва аз илмҳои замоне ки имрӯз ҳаст мо бевосита ба дараҷаи баланд аз онҳо истифода кунем. ман мебинам ки шогирде ки ман имрӯз дарс додам, дониш омӯзондам, аз илм ро омӯхтам барои вай, вақте ки дар ягон вазифаи баландтар мебинам, албатта ин аллакай орзуи ман гӯё ҷомаи амал пӯшид, чунки барои ба воя расондан, барои соҳибилм кардани як нафар солҳои тӯлонӣ дар кор аст ки омӯзгор, устод заҳмат кашаду онро ба ҳамин зиннаҳо омода кунад. бинобар ин ман вақте ки шогирди худро дар вазифаҳои баланд мебинам, ин гӯё орзуи ман амалӣ шуд ва худро хушбахтам меҳисобам, чунки аллакай ин шогирди ман корҳои бисёр ҳам хубро анҷом медиҳад. фикр мекунам вақте ки ӯ дониш дорад, аз илм бохабар ҳаст, ҳамеша фикр мекунам ки ҷамъиятро ба пеш мебарад ва умуман омӯзгор ҳамеша дар ҷустуҷӯ аст. ӯ кӯшиш мекунад ки ҳама рӯза илмро омӯзад, илми худашро такмил диҳад ва чизҳои навро ба миён орад ва барои боз ҳам баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум. мо ки омӯзгори устоди фанҳои табиатшиносӣ ҳастем, кӯшиш мекунем ки шогирдои мо дар истеҳсолот бештар фаъолият кунанду истеҳсолоти хуби инноватсионии замонавиро ҳама рӯза аз ҳамин илм бохабар шуда истода, боз ҳам сифату самаранокии ҳамон истеҳсолотро боло бардорад. сабаби омӯзгор шудани манам ин омӯзгороне буданд ки дар мактаби хусусан дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ба ман дарс дода буданд. яъне ки ман ба маърифат, ба шахсияти онҳо менигаристам ва ин ҳамчун орзуи яъне омӯзгор шудани манам сабаби ҳамин омӯзгорон буд. яъне ин нишон медиҳад ки мо омӯзгорон метавонем барои насли наврас як ибрат бошем, як намунаи ибрат бошем ки онҳо тавонанд ки аз рафтор, гуфтор, маърифат ва дониши мо дида барои худ дар оянда яъне интихоб намудани касби омӯзгориро барои худ касб намоянд. боиси хушнудӣ аст ки барои қадр кардани заҳмати омӯзгорон ва ёдоварӣ намудан аз фаъолияти содиқонаву самимонаи онҳо дар самти таълиму тарбияи насли наврас ва ҷавон ҳар сол рӯзи омӯзгор дар сатҳи баланд қайд карда мешавад.
таҷлили рӯзи омӯзгор дар кишвар шаҳодати он аст ки роҳбарияти олии мамлакат ба омӯзгорон таваҷҷӯҳи ҳамешагӣ зоҳир намуда, нақши онҳоро дар самти ба камол расидани насли ояндаи кишвар муҳим арзёбӣ мекунанд. албатта чароғи ҳастии инсон ва ҷомеа омӯзгор аст, чунки омӯзгор ояндасоз ва рушддиҳандаи илм аст. наслҳоро ба дониш, хират ва инсондӯстӣ раҳнамоӣ намуда, ояндаи давлату миллатро бунёд месозад. маҳз заҳматҳои омӯзгорон ҷомеаро ба сӯи ваҳдат, худогоҳӣ ва якпорчагӣ раҳнамоӣ мекунад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид мекунад ки омӯзгор дар раванди таълиму тарбия ҳуқуқи хато карданро надорад, зеро тақдири насли ояндасоз ва пешбарандаи давлату ҷомеа дар дасти ӯст. мо шукрона аз он мекунем ки бисёрам пойдор аст. Пойдор ба ӯ маъное ки муаллим ҳаққи худро дорад, дар ҷамъият ҳамеша пешво аст, маслиҳатчӣ аст, равшангари хираду ақлу фикрониҳо ҳаст. маҳз бинем ки пешвои миллати мо ҷаноби олӣ пайваста барои пешбурди ҳаёти кунунӣ хизматҳои шоистае мекунанд. маҳз барои шароити муаллимро дуруст кардан ҳамеша чораҳои зарурӣ меандешанд. мана дур наравем, ҳамин аст ки ҳар сола дар ҳисоботҳои солонаи худ мақоми маззалате ки муаллимҳо доранд онро афзунтар мегардонанд ва барои ҳавасмандгардонии онҳо музди ҳарсолаи меҳнати онҳоро бинем ки ба фоизҳои баланд, фисадҳои баланд бардошта истоданд, то муаллим шароит пайдо кунад ки чӣ хеле ки фарзанди худашро дар оила ҳамчун як шахси мӯътабар нигоҳ мекунад, ба фарзанди мардум ҳам ҳамихе хизмат карда тавонад. дар ҷомеаи инсонӣ яке аз касбиятҳои асосӣ ба шумор меравад касби омӯзгор, чунки рушди тамоми самтҳои пешравии кишварҳои ин аз омӯзгор вобаста аст. ногуфта намонад ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар баромадҳои худ борҳо таъкид мекунанд ки ҳамаи пешравиҳои соҳаҳои мухталиф ин аз омӯзгор вобаста аст ва инчунин такя бештар ба маориф мекунанд, яъне ки пояҳои маориф ҳар чӣ қадар устувор бошад, ҳар чӣ қадар омӯзгор бигӯем дарси солим, яъне таълими хуб барои фарзандони инсони имрӯз агар теҳад, пешравии соҳа фикр мекунам ки боз ҳам рушд меёбад ва боз ҳам инкишоф меёбад. ман омӯзгор ҳастам. яъне тарбия фақат дар даруни аудитория, яъне дар синфхона нест. яъне омӯзгор ба ҳамин хотир касби пуршараф аст ки дар ҳар лаҳзаи зиндагӣ метавонад як нафарро барои дуруст яъне ки роҳандозӣ кунанд, тарбия кунанд ва саҳмгузор дар онҳо бошанд. бисёри донишҷӯён, яъне ки хатмкунандаҳои мо махсусан баъзе хатм мекунанд, омӯзгори хуб мешаванд ва дар курсҳои такмили ихтисос ки бо онҳо рӯбарӯ мешавем, ҳатман мегӯянд ки маълима, вақте ки шумо дарс медодед, ҳамин гапое мегуфтед ки омӯзгор як касби пуршараф аст, яъне ки як ҷомеа як нафаре ҳаст ки ин ибрати дигарон бояд бошад аз ҳаракат, аз гуфтор. ина вақте ки мо кор рафтем ва дар худ ҳамин яъне ки ҳамин гуфтаҳои шуморо мо маънии онро дуруст дарк кардем. вазорати маориф ва илми кишвар барои беҳтару пурсамар гаштани сатҳу сифати таълим барои омӯзгорони таҷрибадор ва ҷавон бо пешниҳоди семинарҳо, курсҳои такмили ихтисос ва дастгирии илмӣ ва методӣ тамоми имкониятҳоро фароҳам меорад. муҷаҳҳаз намудани муассисаҳо бо воситаҳои муосири таълимӣ ва ташкили ҳамкории созанда байни омӯзгорон ва донишҷӯён имкон медиҳад ки малакаи омӯзишӣ такмил ёфта ҷаҳонбинии фикри насли нав рушд ёбад.
дар ҷумҳурии тоҷикистон зиёда аз 2.5 миллион мактаббачагон ва умуман донишҷӯёни муассисаи таҳсилоти олии касбӣ фаъолият мекунанд ва барои ино ҳудудан қариб 140 000 нафар омӯзгорон пайи тадрис ҳастанд ва воқеан ҳам барои таълиму тарбияи насли наврас нерӯи зеҳнӣ сарф мешавад ки барои ин қишр албатта омӯзгорон пайваста кӯшиш талош мекунанд ва дар навбати худ омӯзгорон кӯшиш мекунанд ки он уҳдадориҳо ва он гӯем ки дастурамали вазифавие ки ба зиммаи худ доранд дар назди давлату миллат ин вазифаи ҷонии худро амалӣ кунанд ва барои бо маърифату соҳиб маърифат шудани насли наврас ва ҷавонон пайваста чораҳои амалӣ андешанд. ва дар ин замина бояд қайд намоям ки эълони 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ барои соҳаи илм ва маворид барои солҳои 2020-2040 ва дар ин замина қабул кардани як қатор барномаҳои давлатӣ аз ҷумла стратегияи рушди фанҳои табиатшиносӣ барои давраи то соли 2030 ва ҳамзамон озмунҳои ҷумҳуриявӣ илм, фуруғи маърифат, фуруғи субҳи доноӣ китобаст, Тоҷикистон ватани азиз ман аз ҷумлаи корҳои шоёне ҳаст ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ин корҳоро амалӣ кардааст ва барои обрӯ манзалати омӯзгор ва ҷалб кардани наврасону ҷавонон ба омӯзиши фанҳои гуногун аз ҷумла фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ метавон гӯем ки қадамҳои устуворе номид ки дар ояндаи наздик мо метавонем ба дастовардҳои бениҳоят арзишманд дар соҳаи илму маориф шарафёб гардем ва ба ҳамин хотирам мавқеи омӯзгор ва касби омӯзгорӣ ин воқеан касби пуршараф аст ки мо кормандон дар ин соҳа кор мекунем ва бо итминон гуфта метавонем ки дар ояндаи наздик боз сафи шогирдони мо, сафи донандагони фанҳои замони муосир ки бештар таваҷҷӯҳ ба ин фанҳо карда мешавад зиёд мешавад ва обрӯ манзалати миллати тоҷик ва умуман Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ баланд карда мешавад. омӯзгорро мо ҳамчун муҳаррики пешрафти ҷомеа гуфта метавонем, чунки имрӯз дар тамоми самтҳо ва соҳаҳои кишвар бояд ки ҳамон нафароне кору фаъолият ё ин ки ба вазифаҳои роҳбарикунанда кору фаъолият кунанд ки онҳо донишманд бошанд, онҳо аз илму дониш бархурдор бошанд. барои бархурдор кардани илму дониш албатта ин соҳаи маориф бисёр зарур аст ки ҳамин гуна бояд ки насли наврасро пурра бо донишу илм омӯзонда истода ба касбҳои гуногун, яъне соҳиби касбҳои гуногуни баландихтисос омода намояд. натиҷаи кори омӯзгорро ин натиҷаи худи анами дониши хонандагон ва донишҷӯён нишон дода метавонанд. имрӯз он дастовардое ки худи омӯзгор доранд барои ва дастовард шуда наметавонанд, лекин дастовардҳое ки шогирдон масалан дар ҷомеа дар озмунҳо ба даст меоранд ин натиҷаи худи кори муаллимро нишон медиҳад ва омӯзгор аз ин фахр мекунад. ман пеш аз ҳама фикр мекунам ки омӯзгор бояд як шахси ҷиддӣ бошад, як шахси нармдил бошад, яъне як гуфтори хушахлоқ бошад, барои он ки вақте ки ҳангоме ки мо дарс медиҳем аз маърифати мо дида то рафтори мо ин барои хонанда метавонад ибрати намуна бошад. ҳангоме ки дарс додан дар як лаҳза омӯзгор ҳам хонандаро яъне ки таълим медиҳад, ҳам тарбия медиҳад, ҳам дониши вайро инкишоф дода метавонад. яъне ки илмҳои муосире ки имрӯз яъне ки ҷаҳони муосирро яъне ки мукаммал мегардонанд, ин аз дониши худ хонанда ва дониши омӯзгор хеле вобастагӣ зиёд дорад ки мо метавонем насле яъне ки наврас насли ҷавоне ки тарбия намоем ки онҳо дар оянда пеш аз ҳама хештаншинос тарбияи дуруст дошта тавонанд, ватани худро дӯст дошта тавонанд ва дар фикри инкишоф ва пешрафти миллати хеш бошанд. чуноне ки гуфтаанд аз гаҳвора то ба гур илм биомӯз, ҳамин омӯхтани илм маҳз танҳо тавассути омӯзгор гирифта мешавад. ҳамин аст ки ҳар як шахс аз рӯзи ба дунё омаданаш то ба дараҷаи марг ба омӯхтан ниёз дорад ва ба омӯзгор ниёз дорад. албатта омӯзгор метавонад дар аввали ба вуҷуд омадани шахс ин модар бошад,
و همزمان پدر باشد، یعنی والدین از والدین شخص تربیت میگیرد و بعد از اون آموزگار که در مؤسسه در مکاتب شخص تعلیم علم میگیرد و بعد از اون ما میتوانیم از روزگار هم تربیت گیریم به پای رسیم و همین است که شخصیت در دوام فعالیتش، در دوام زیستش، حیاتش روز از روز یک چیزی نو می‌آموزد، رشد می‌کند و پیش می‌رود. آموزگاران شخصیت‌های فدایی می‌باشند که سالهای زیادی عمر خود را به تعلیم و تربیه بخشیده در طول قرنها نسل را به راه دانش راهنمایی می‌کنند. از این رو احترام به آموزگار، احترام به علم و دانش و به خود ملت است. در نهایت باید گفت که آموزگار معمار جامعه نوین است. من از اون افتخار میکنم که اکثریت دستاورد و موفقیت‌های فاکولتت رو ما در 6 سال اخیر به دست آوردیم. باید قدم که حمایه 4 رساله دکتری، 33 رساله نامزدی و زیاده از 23 مدال و شاه جایزه و جایهای نمایان را کسب کردن دانشجویان استادان فاکولتت محض در زمان راهبری ما به دست آورده شد که البته من همچون راهبری فاکولتت از این دستاورد و از این موفقیت‌ها خیلی افتخارمند هستم و شکرگزار از همین سیاست و از همین دولت و حکومت میکنم و همچون یک جوان نسل صاحب استقلالی کوشش به خرج میکنم که باز این موفقیت و دستاوردها رو زیاد کنیم و آبرو مرتبه علم تاجیک رو در عرصه بین المللی بلند برداریم و اون دستور سپارشی که از جانب راهبری دولت به این ساحه داده می شود سرمشق کار خود کرده همگی آنها رو عملی گردونیم. من از اون میبولم که امروز آموزگار هستم، در بین جوانان کار میکنم و فکر میکنم که با جوانان کار کردن این یک موفقیت است. پیش از همه انسان خودش را همچون جوان تصور میکند. از اون میبولم که امروز به همین خلق مردم خدمتی صافدلانه میکنیم و تربیتگر میباشیم، تعلیم دهنده میباشیم. از همونه که دستاوردهای علمی خوب رو به دست آوردم، مثلا اختراعات نو که امروز در استحصال ضرور است و این چونین وقتی که شاگردای من با کارهای گویم راهبری کننده کسبیت کار و فعالیت خوب میکنن یا اینکه در یک زینه بلند علمی میرسن، البته من افتخار از این میکنم و خرسند میشوم که امروز مهنت‌های من برابس نرفته است و امروز شاگرد من برای پیشرفت جامعه است همه بی‌سزای خود رو میگذارم. من همچون یک آموزگار وقتی پیشروی شاگردان رو میبینم از این بسیار در احساساتی بلند گرفتار میشوم و میبولم از پیشه خود که من شخصیت رو تربیت کرده ایستادم. البته در برابر زحمت و مهنتی آموزگار، پدر و مادر در تعلیم و تربیت فرزند باید مسئولیت شناس و منفعت‌دار باشند، زیرا فرزند همیشه به تربیت نیاز دارد. برای تربیت درست و تعلیم کامل آنها مکتب و عائله باید با هم توأم باشند و برای آینده درخشان آنها گام‌های استوار بردارند. با زحمت‌های آنها ملت قدم به قدم به سوی پیشرفت حرکت می‌کند. پس روز آموزگار نه تنها روز کسبی بلکه روز احترام خیرات، دانش و آینده جامعه است. زیرا محبت صمیمانه آنها نه تنها قلب شاگرد را گرم می‌سازد بلکه روحیه آنها را بالیده نموده به علم آموزی و سازندگی روح بلد می‌کند. این محبت به مانند چراغ راهنمایی است که در دل هر شاگرد حسی مسئولیت شناسی، میهندوستی و آرمان‌های بزرگ انسانی را بیدار می‌سازد.